ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. Дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. чемпиони пешинаи вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский дар муҳорибаи Ҷейсон Гейҷи ва Макс Холлоуэй прогнози худро дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. одамон манаҳи сахти Макс Холлоуэйро фаромӯш карданд. мо ӯро дар охирон муҳорибаҳояш дидем ки чӣ гуна ӯ ҳамлаҳои худро комбинатсия мекунад. фикр мекунем ки пеш ба ӯ зарбаи худро расондан осон буд. Макс ҳамавақт бо ақлона ҷанг мекард, аммо пеш ӯ омода буд ки бо ту рӯбарӯ истода зарбазанӣ кунад ва ба худ зарбаҳои зиёд сар диҳад. акнун ӯ кунҷҳои зиёд дорад, ӯ малакаҳои зиёдро истифода мебарад. барои ҳамин муҳориба бо Гейҷи муҳорибаи дурахшон мешавад. мо набояд ки оиди манаҳи сахти Макс фаромӯш кунем. манаҳи ӯ бебохт аст. барои ҳамин ман мегӯм ки Макс дар ин ҷанг ғолиб мешавад, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, дар ҳақиқат бояд гуфт ки Макс Холлоуэйро ҳоло ягон кас ба нокаут ё ин ки нокдаун равон кардагӣ нест ва ӯ манаҳи хеле сахт дорад, лекин ӯ бо чунин зарбазани вазнин ба монанди Ҷейсон Гейҷ вохӯрдагӣ нест. барои ҳамин ин муҳориба дар ҳақиқат муҳорибаи дурахшон мешавад. худи шумо бо суханҳои Волкановский розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. мо бошад мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Чарлз Оливейра оиди рақиби худ Арман Царукян фикрҳояшро баён кард. ӯ бисёр суханҳои ноҷо гуфта истодааст. ӯ мегӯяд ки ман ҷангвари заифам, лекин ман ба нокдаун меафтидум ва ба по бархеста ба пеш мерафтум ва бо тариқи нокаут ғолиб мешудум. боз ӯ гуфт ки ман гурусна нестам ва дигар ба ман чемпион шудан дар кор нест, аммо ӯ ҳатто тасаввур карда наметавонад ки чӣ қадар сахт ман чемпион шудан мехоҳам. ман дар ин дивизион рақами якам. ман рекорд дар сабмишенҳо ва бонусҳо дорам. танҳо ба таърихи ман назар кун ва ту мефаҳмӣ ки суханҳои нодуруст гуфта истодаӣ. албатта ки ман ӯро бо тариқи нокаут ё ин ки сабмишен шикаст додан мехоҳам. аз ҳама кори баде ки шуда метавонад ин муҳорибаро то қарори доваро бурдан аст. барои ҳамин ман доимо имконияти фавран ғолиб шуданро мекобам. арман ҷангвари сахт аст. ӯ зарбазании хуб ва текдаунҳои хуб дорад, лекин ман барои ин муҳориба 100% тайёрам. аз чизҳои пешниҳод мекардагии Арман ман хавотир нестам. муҳим он аст ки худи ман чӣ пешниҳод мекунам ва дар охир дасти маро ба боло мебардоранд, гуфтааст Оливейра. дӯстон, чӣ гуна ки чанд рӯз пеш мо дар навори худ гуфта будем ки Муҳаммад Наимов бо эҳтимоли калон дар турнири Арабистони Саудӣ баромад карда метавонад, ҳамин кор шуд. шаби гузашта худи Муҳаммад Наимов расман аз муҳорибаи худ рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ хабар дод. ӯ ана ҳамин акси худро гузошта чунин суханҳо навишт: арабистони Саудӣ то боздид иншааллоҳ, шартнома имзо шуд алҳамдулиллоҳ, вақти дурахшидан, вақти Муҳаммад Наимов иншааллоҳ, навиштааст Наимов. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин хабари беҳтарин аст ва чӣ гуна ки фаҳмидед ҳоло номи рақиб маълум нест, аммо ба наздикӣ маълум хоҳад шуд ва мо ин чизро бесаброна интизорем. ҳамчунин бояд гуфт ки дар ин турнир дигар варзигари тоҷик Муин Ғафуров низ баромад мекунад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.